ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, аз анамин гило мо распродажа доштем. Сангдоруш тамом шид дарав духтарако бисёриёда нарасида буд. ҳози боша духтаро без сангаш распродажа шидагай бо нархи арзон. се либосуш 200 сомонай. Мана марҳамат ишам бинен папилнои дубайскино номшон папилнои дубайски хулас кабутуш ҳастай, ана розовиш ҳастай духтарако. кадомиш дар кораитона нависен. се либос 200 сомон. Фақат ай кабути тоқа се либос наметем духтаро. Метонен ки чанда гирен сета шава. Мана хулоса аз чандаш гирен бас сета кунен. Ана ин ҳастай. Баъд ана гули хушрӯвай иям. Ҳамаш гулои фасон духтарако, ҳамашон распродажа. Ана иш боша бо полу итальянкай болош хеле ласияй. Мана беҳадам то охири навора тамошо кунед. Ҳамаш гулои нағза распродажа кардагем. Ина гилмайда кабинет ино то 180 санг зада мефурӯхтанд. ҳозир бошад се либосуш 200 сомон. се либоси 3 метраш. Доставка дорем духтаро дар дохили Тоҷикистон. марҳамат нависен. Доставкара фаҳмонам. Ишам хушрӯа пайлима киртада бо аҷоибот мебиёя платяда. Ана баъд бо духтаро най зарда бинен. ишам гули хушрӯай кирта аҷоиб фасон мебиёя. ҳамашон ғавсакан. ягонташ паплини мисол туноки безеб нест. ҳамаш хушрӯай. аз ино чанд нафаро гирифтагӣ будан. ҳама розиян духтаро. ина гили майдатарак касоне ки мепирсиданд. инчунин аз ана ин намуд ҳаст. ана баъд бо евростил ҳастай. мана иша бинен. ази духтарако якчанд намуди дигашам ҳаст распродажада. метавонед аз ваёям интихоб кунен. ҳамаи ҳамино ина духтаро се либосуш 200 сомон. се либоси 3 метра. метавонед ҳар хела гирен. аз ҳар либос мисол яктаи гиред се либос шава. ана баъд бо ҳаст аз ана ин гул игли евростилай киртада хушрӯ меоя. аз ин ду рангай. мана чӣ хеле гуфтум. инора дубайски паплин меган. паплинакои ғавси хушрӯан. тунук нестан. боварӣ дору маъқултон мешава. як либосуш 66 сомон мешавада. се либосуш 200 боша. хулас духтаро ин буд навори имрӯзаи мо аз распродажа. кадомиш дар кор мешава скриншот карда партоен. мо доставкара мефаҳмонем. боқӣ саломат бошед то наворҳои оянда.